Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман субҳи саҳар кати фақат амин ошхона кати машғул будам. Ин дуюм партия стирка ҳастай ва ман ин шкафа пурра ман уборка кардам. Манаме хел шудак гӯем. Шкаф вай посудаҳош тоза буд, порядок будаку, фақат ки мани полкаҳош чиркин шуда буданд ва бовар кунед дӯстони азиз, ҳам хел полкаҳошо тоза кардам, ҳам хел чанг, ҳам хел ҳиссиёт ки ин полкаҳо открити буданд, лекин ин шкафи ҳама вақт маҳкам дараш пӯшидагӣ, лекин беҳад чанг будак. Ман хел тоза кардам ҳамаша полкаҳоша бо чихелай ягон руғани ягон чӣ шудагиҳош будак, ҳамаша хушрӯ шакидам, тоза кардам, сабсафед шудак. Анам хел инҷода фақат амин посудаҳои вайкни амин чизоҳа инҷода фақат ягон чизи зиёдатӣ не, ба ҳазур кушод мондагӣ ҳастам ва дароша низ тоза кардам. Аллакай обед шуд, як ҳамин шкафа ман уборка кардам, обед шудак. Хай ин шкаф уже порядок буд, ин шкаф дай беғарзи банка гӯем нигоҳи чӣ несте. Хай банкаҳош пур шаванд, банкаҳош ябора баъд усм меранд. Неке порядок карда мондагӣ ҳастам. Ин шкаф порядок, ман ин ящико порядок, ин ящикои тоза кардам. Ҳамаи поён будагиҳош ҳамаш порядокан. Фақат ки фасадоша шиштан дар кор. Тамоман ин болоҳоша мешӯм тамом ва бо пагоҳ агар вақт шавад ҳатман инҷоям тоза мекунам, полкаҳошам хел тоза мекунам. Мана бинед яхел ҷоҳош ман хел сиёҳ шудагӣ ҳастанд, аминоро тоза мекунам то ки вай сабсафед шаванд. Баъд ябора фасадоша тоза мекунам. ҳам хел фасадоша гӯем млатакати тоза кардам, вай чӣ мегӯянд, равғаниёш тоза шавад гуфтаму, лекин хел бо як бор дигар трезашӯя кати мешум, баъд тоза мешавад. Баъд оста якта вай шкафҳои низ кати поёнангиҳош якта ҳамаша ба ҳазур мешум. Як бора ҳамаша шушта намешавад дӯстони азиз, беҳад душвора. Чӣ хеле ки диден имрӯз як шкафа шуштам, уже обед шудак. Шавҳарама интизор ки биёянд обед кунем, баъд тамом ба дам мегирем сиёвуш хонада катаги карашта. Ҳамин ки хӯрок тайёр буд ва бо бисёр вақт вай дам гирифтам, шиштам, сиёвуш вай кардак, бо либосҳои ман гӯем кори хона кати машғул будам. Ва боз дар бораи видеои динангӣ рости гап мана нав обед шудак ва чӣ хел комментариҳо менависанд одамо. Ай худо ба шукр ба ҳамаш, лекин беҳад комментариҳо менависанд, аҷоиб буд. Дар ҳамин ҳоли обед нашуда ман чандта комментария удалит кардам, чандташа бо вай кардам. Одам ҳами асабонӣ мешавад, ҷавоб метиҳам ҳар хел вай комментариҳода, бо яхелоша мегӯм биё хай инашта шарт нест ҷавоб додан. Мехоҳам ҳамин комментариҳои монам дар ҳамин видео, не ки ҳама вақт фаромӯш мекунам. Аёдам набурад, агар ҳатман мемонам ҳамин комментария скриншот карда мондагӣ ҳастам, ки то ки шумо низ хонед бинед чӣ хел одамо ҳастанд, чӣ хел гапҳо менависанду ман гӯем анам хел. Ва боз дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ман дида ҳама қошиқу вилкаю ҳама чизе ки дар даруни латок буд, даруни ящикда буд, ҳамаша дар инҷа холӣ кардам, об пур кардам ки то ки тоза шаванд. Бинед об камаки омада се бора ин дилам танг шудак, гуфтам оба пур кунам ябор ҳамашам хел чалб конам. Баъд бо ҷобаҷо карда хушрӯ карда монам ҳамаша инҷода монам қоқ шаванд. Баъд дар даруни ящикаш мемонем ҳамаша. Анами хел дӯстони азиз, мана мо нилфара гирифте ҳар рафте мо унҷашта камтар мешинем, меброем тез бисёр намешинем. Айсади гирифтем ша пеши момош рафте майш пеши момошта камтар шиштем ва ҳози хона рафтестем. Нилфар намемонад ки хона равем, парк дашинем гуфта шишта берун шамола ки нағзу всё равно гарм. Аллакай Нилуфар вай курташа бинан чақад чиркин карда ю.
вай почаҳошаку дида намешавад. Парда. На духтари ҳамин парда да часпида ранги ҳамин тамошобино барин ки вай пардаи духтаи дузанда ё ки не? Дина ки парда хариди ё ки не? ин сиёша қабим ё ки айтра қабим рафтем. Нами хел дӯстони азиз. Ман инҷо овардим шунам. Худам скамейка дашта, ман инҷо да камтар даван. Ай замбур. Камтар даван ба вай кун. Оста нағалтен бода дирни об. Бозикран ба хона равем. ва якбора ҳамин манзарата гӯем ба саволҳо ҷавоб гардонам. Саволҳо не, ба комментарияҳо ҷавоб гардонам. Рости гап дӯстони азиз, вай рости гап дӯстони азиз, дина вай комментария нависондаги дар таги видео ва ман ҳайрон мешавам хел одамое ки чӣ хел поддержка мекунанд вая зан блогерои тоҷика. Рости гап ман 4 сол шуд ки блогерӣ кардистам ва дар ҳамақа муддат ман медонам ки аллакай ки блогер ҳаст, ки аввал буд ва ки ҳозир ҳастай. Масалан блогерӣ сар кардиста ҳозир беҳад бисёр шудаги ҳастанд. Ин хела нағз ҳастай. Рӯз то рӯз видеоҳои наву ҳархелаву ай ҳар куҷо ай ҳар давлат ҳастай. Ва динанги комментария маъмулан мемонумша ки якбор бинем ки чӣ нависондагӣ ҳастанд дар вай комментария. Ҳамин поддержкаи ҳамино як хел занҳо гӯем ҳан ҳамин хел ҳастай. Агар ки ягон блогери дига бошад гӯем, дига давлат бошад ё дига кас бошад гӯем, группи поддержкаи якум мешаванд гӯем. Аммо да фақат пасзани ана зан блогерҳои тоҷик ихели пул надоранд ё ки пул доранд, ана ихели мекунанд, ухели мекунанд, ана ай фалончи ёд гиранд, ана бинен вай фалончи чӣ хели видео мекунанд. Блогерҳои тоҷик не вообще дига касора мумкин ки аз бисёре гӯянд ки бахилӣ кардид. ҷои бахилӣ нест. Ин ман ҳамина гуфтам ки чӣ хел поддержка мекунанд занҳои тоҷик, мана зан блогерҳои тоҷика гӯем. ҳоли ягон занҳо блогерҳо ягон кас ҳоли 100,000 вай тамошобин надорад. Ягонташ ҳоли ман ҳамин 4 сол шуд ман дидестам. Дар ҳамин муддати 4 сол ҳоли ягон блогер ҳатто намедонам 50,000 даже ба фикрам шудагӣ нестанд. Ягон кас просмотрои ҳамин блогерое ки ҳамин 30-40,000 ҳатто тамошобин дорад, ито ҳавай просмотрошон 4-5 бисёраш 10,000 мешаванд тамом. Дига ваёя чӣ мегӯянд миллатоя бинен чӣ хеле ки мегӯянд фалончи чӣ хелай, фалончи чӣ хел видео мекунад, гуфта ана ай ваё ёд гирен, шумоям бинен, гуфтам хеле гапо менависад. Хайр ҳозир ман як рӯз як блогера тамошо кардам, як канала реклама карда ва гуфт ки шароити зиндагиш беҳад вазбин ҳастай ва барои ҳамин хотир канал кушода ку видео кардиста ки то ки ками поддержка шавад оилашда, яъне ба воситаи ютуб пул кор кардиста. Зиндагиш шароити зиндагиш вазнин ва вай шароити зиндагиш вазбин ҳеҷ када ҳама минус мекобад. Ана вай ихел, ана вай ухел, ана вай дегаша бинанд, ана вай хонаша бинанд. Чӣ хеле ки моя наистанд ки имрӯз ки номаш чӣ мегӯянд вақте ки хонатон аллакай кӯҳна шуду ба парда кардистен гуфта ама хел бошад ҳамаи ва ёдам ҳама хел навистистанд. Ва дига миллато рафта одамое ки пулдор ҳастанд, бой ҳастанд, хонаҳои фасонда зиндагӣ мекунанд, чизои фасон доранд, ҳар рӯз сайргашт мерану ресторан мерану инҷи. Адама хел дӯстони азиз, ҳоли гапои ман то охираша нестанд, барои он ки ман динанги ҳамон комментария хондам беҳад асабонӣ шудам ва кӯдако кати хона равем гуфтастам. Анами хел дӯстони азиз, ҳар як блогери тоҷика дастгирӣ мекунен, шумо комментарияҳода менависен ва поддержка ай тарафи шумо ба хотири шумо шуда, барои ҳамин суханҳои шумо шуда вай мекунанд. Ҳар рӯз видео мекунанд,
ра пеши вай апар. Ҳар рӯз видео мекунанд, ҳар хел вай видео мекунанд, пухту пазам мекунанд, суҳбатам мекунанд, ҳама чизаша мекунанд ба хотири вай. Нилуфар як тараф исто саг. Нилуфар. Саг омада иста як тараф исто. Сиёвуш. ба хотири шумо дӯстони азиз барои ҳамин ҳамин хел комментариҳо менависен, беҳад одам ғамгин мешавад ки чӣ хел шумо ҳамин занблогерҳои тоҷика поддержка намекунед, киҳое ки ҳастанд дига одамо вообще я ҳам хел поддержкаи рақами як мекунед. Блогерҳое ки масалан тоҷик ҳастанд, не ҳама намуди занҳо ҳастанд ки масалан хушрӯ видео мекунанд. Ман худам бисёр зан блогерҳои тоҷика бисёр тамошо мекунам. Ман ҳамашон не ки комментария наменависам. Ман мебинам ки дар ҳақиқат чӣ хел видеоҳо мекунанд. Ана хел дӯстони азиз, барои ҳамин дига намедонам чӣ гум. Просто ман мехоҳам ки чӣ мегӯяд ақаллан одамое ки 30-40 ҳазор тамошобин доранд, ақаллан як влоги оддишон ками камаш ақаллан 10 000 просмотр шавад, ҳатто 10 000 ками камаш 10 000 просмотр намешавад. Чи ай 40 000 одам танҳо 5 000 тамошо мекунанду гӯем тамом. Мумкин ки бисёриҳо гӯянд бемаъне ёки ухе намедунам. Ман тамошо мекунам ҳамин 10 дақиқа ёки 20 дақиқа, бисёраш 20 дақиқа ҳай влогҳо ва тамошо мекунам. Ман намедунам, манда интерес намешавад. барои ҳамин дӯстони азиз дастгирӣ кунем занҳои тоҷика, видеоҳошонро тамошо кунем. Блогерҳои тоҷик агар ки ман боварӣ дорам ки тамошо мекунанд, ба ҳар хел комментарияҳо аҳамият надода ҳама вақт ба пеш ҳаракат кунен, рӯз то рӯз видеоҳои нав кунен, ҳаракат кунен, як чизи нава ёд гирену. ҳамаи блогерҳо пешравӣ хоҳонам. илоҳи 100 000 тамошобин пайдо кунену просмотрони 100 000 шаванд. пеш равем ҳама каса, ҳама блогерҳо, касе блогер ҳаста, ҳама каса пеш равем. ай ҳамин ютуб пул кор кунем, зиндагимона як вай чизи мехостагӣ худмона харида, пӯшида, хӯрда гардем. барои ҳамин ихе комментари ман боварӣ дорам ки на танҳо манда, балки ҳама дар хели комментариҳо менависанд. барои ҳамин хели комментариҳода аҳамият натиҳен, ҳама вақт ба пеш равен. анам хел дӯстони азиз, ба фикрам беҳад бисёри бад гап задам. ҳар як таги видеои манда ҳастае ки бисёри бад гап мезанен. Не ки ба фикри ман бояд ки ман як канали мукбанг кушам, барои он ки ман мехоҳам фақат ҳамхел гап задан. ҳозирашта фақат мехоҳам ҳамхел шинуму гап занум, тамом. яке вай чӣ мегӯям канали арзанда да вай мешам, ҳамхел мешинам суҳбат мекунам, ҳамхел гап занда. Нилуфар накӯ, рафтем хона равем, хезем равем ки вай оби чиркна бинен чӣ хел расидестан. инош оббозӣ кардем вай дастошон киси расидестан. дӯстони азиз, бинен ман бо нимишабда блинчики тайёр кардестам барои субҳона. ҳами қашидак гирсоз кардам. ма сиёвуш теза кучука мани бачаҳо намемонанд. об, нон гуфти давида омадестан. ман тайёр кардам, ростигам мондае шудам ки як ҳамин вай пур шудак косача. камакак мекунам, мегӯм бо бисёр меша, бо мебинем ки ғафс меша, иқа обуш меандозем, мебинем ки пур шуда ҳамин вай касуркача. ана мехелозиша оҳрама интизор тез биён, соат 10 шудеста. як бора ужин гарм карда мухӯранд. баъд хоб. анам хел дӯстони азиз, ам қашидак блинчико субҳонада варенӣ катӣ мехӯрем. чем масалан тухму колбаса ва хеле чизо гармида уже намефурад. ҳар кати ҳамин блинчику чои гарм нал мешад гӯем. ана мехел мана тайёр шудастан блинчико. биён акнун ҳамин кати влога ба охир расонем дӯстони азиз. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед. ҳамеша худатона эҳтиёт кунед. хайр.